салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. мо бошад кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. Лоиқ Раҷабов, варзишгари тоҷик, рекордаш 14-3-1 дар бораи эҳсосоти худ вақте фаҳмид ки бо Александр Мартинес реванш мекунад, сухан кард. аз як тараф ман намехостам бо ӯ ҷанг кунам, зеро ман аллакай ӯро бурд карда будам. аз тарафи дигар ман хурсандам. ин дафъа ман кӯшиш мекунам ки ӯро ғалаба карда ба ин кор анҷом расонам, то дигар саволҳо набошанд. ин дафъа ӯро таври дигар чӣ намуд хоҳам зад. ман аниқ намедонам ки ӯ дар партер ё дар стойка меҷангад, аммо агар мубориза ба партер равад, пас ман ин дафъа ӯро бе ягон намуди назорат мезанам ва агар дар стойка ҷангад, ҳамин тавр ҳам мехоҳам ин ҷангро бо муваффақият ба анҷом расонам. дар ҳама ҷиҳат ман мехоҳам ӯро шикаст диҳам. ҳамааш ҳамин аст. ёдовар мешавем ки Лоиқ Раҷабов рекордаш 14-3-1 ва Александр Мартинес рекордаш 8-1-1 реванши худро дар полуфинали Гран-при созмони PFL 7-14 август дар США мегузаронанд ки мо ба варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов танҳо муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.